бо фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади қабули довталабони лаёқатманд ва ҷиҳати танзими масъалаи омода намудани мутахассисон дар давлатҳои хориҷӣ муассисаи давлатии Маркази барномаҳои байналмилалӣ таъсис дода шуд. муассисаи мазкур дар ҳамбастагӣ бо стипендияи байналмилалии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дурахшандагон фаъолияти худро оғоз намуда то имрӯз довталабони зиёдеро дар роҳи расидан ба ҳадаф ва орзуҳояшон роҳнамоӣ ва кӯмак намуда ҳамчун сохтори муҳим дар рушди ҳамкориҳои илмӣ, таълимӣ ва фарҳангии ҷумҳурии Тоҷикистон бо кишварҳои хориҷӣ фаъолияти пурсамар ва натиҷаовар дорад. Ҳамарӯза ба муассисаи мазкур довталабони зиёде баҳри дарёфти роҳҳои дурусту иштибоҳнопазир дар масири расидан ба орзуҳои хеш муроҷиат мекунанд. ман хостам ки ба давлатҳои хориҷӣ равам, барои ҳамин ба маркази барномаҳои байналмилалӣ ба дурахшандагон омадам ва онҳо ба ман барои дохил шудан маълумотҳо доданд ва ман ихтисоси барномасозиро интихоб намудам ва мехоҳам ки ба Англия рафта дар онҷо таҳсил намоям. дар ин марказ ба ман фаҳмонданд ки чӣ гуна ман метавонам дохил шавам ва чиҳо ба ман лозим мебошад. Барои мисол сертификатҳое ба ман лозим аст ки барои хондан дар давлатҳои хориҷа ва тарзи дохилшавӣ ва кадом ихтисосро интихоб намоям ва чӣ гуна метавонам биравам ва дастгириҳои онҳо барои ман кӯмак расон. баъд аз таҳсил ман мехоҳам ба ватани худ баргардам ва мехоҳам дар ин ҷо кор фаъолият намоям ва хизмат намоям. дар зиндагӣ ва фаъолияти ҳаррӯзаи мо ҳар кор роҳи хоси анҷомёбии худро дорад. ҳар қадам бо усул ва қоидаҳои дурусти худ анҷом меёбад. бе риояи қоида ва тартиб ҳатто беҳтарин мақсадҳо натиҷаи дилхоҳ намеоранд. ҳар амал хурд ё бузург бо тартиб ва низоми худ маънӣ ва арзиш пайдо менамояд. дар муассисаи давлатии Маркази барномаҳои байналмилалӣ масъулони соҳа ба ҳар як довталабе ки ба онҳо муроҷиат менамояд бо навбат корҳои фаҳмондадиҳӣ дар ҷамъоварии ҳуҷҷатҳо, интихоби дурусти касб ва омодагӣ баҳри супоридани имтиҳонҳоро мегузаронанд. муассисаи давлатии Маркази барномаҳои байналмилалӣ аз таҷрибаи солҳои гузашта гирем бештар се гурӯҳи ҷавонон ба муроҷиат мекунанд ки довталабоне ки дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ таҳсил мекунанд, хоҳиш таҳсил дар зинаи бакалавриат таҳсил карданро доранд ва довталабоне ки дар донишгоҳҳои ҷумҳурии Тоҷикистон таҳсил мекунанд ва хоҳиш таҳсил дар зинаи магистратураро доранд ва инчунин кормандони вазорати идораҳо барои коромӯзӣ, барои риштаи коромӯзӣ муроҷиат мекунанд. бештар мо аз таҷриба дида мебароем аз синни 17 сола то 25 сола довталабони мо зиёд мебошад, зиёд муроҷиат мекунанд ки аксарияти онҳо дар зинаи бакалавриат ва магистратура хоҳиши таҳсил ба давлатҳои пешқадам, яъне давлатҳои Аврупо, Амрикоро доранд. мутаассифона пас аз хатми синфи 9, яъне коллеҷҳо мо дар хориҷи кишвар надорем, барои он ки сабабаш дар он аст ки пас аз хатми синфи 9 ноболиғро мо равон карда наметавонем. бисёртар дар мо довталабоне ки ба балоғат расидан, яъне ба синни 18 расидан бисёртар муроҷиат мекунанд. муассисаи давлатии Маркази барномаҳои байналмилалӣ асосан аз се намуд созишнома, яъне се намуд стипендия дорад ки якум стипендия ном дорад стипендияи байналмилалии президентии дурахшандагон ки маблағгузораш аз ҳисоби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад, аз ҳисоби маблағҳои фонди махсуси ҷумҳурии Тоҷикистон аст ки ба давлатҳои Аврупо, Амрико равон мекунем. албатта дар ин ҳар як довталабе ки ҳуҷҷатҳои худро пешниҳод мекунад дар мо бояд ҳатман донандаи забони хориҷӣ бошад ва доштани сертификати байналмилалӣ аз қабили TOEFL, IELTS ва Duolingo ҳатмӣ мебошад. дуввумин бошад бурсияи байниҳукуматӣ ном дорад ки зиёда аз 33 давлат қайд дар мо бурсияи байниҳукуматӣ дорем. аз инҳо ҷумҳурии Қазоқистон, ҷумҳурии мардумии Чин, ҷумҳурии Беларусия мебошад, ҷумҳурии Озарбойҷон аст ва сеюм созишнома бошад ин бурсияи байниидоравӣ ном дорад ки дар бурсияи байниидоравӣ зиёда аз 100 донишгоҳҳои Федератсияи Россия мо дорем ки дар мо ҷалб мекунем бисёртар дар сеюм созишнома бурсияи байниидоравӣ ихтисосое ки дар давлат мо норасоии кадр аст, аз қабили дар риштаи омӯзгорӣ, дар риштаи энергетика, дар риштаи барномасозӣ, яъне искусственный интеллект мо шумо мегӯем, мутахассисо самти электромобил бисёртар ҷалб мекунем. мо тасмим гирифтагием ки довталабоне ки дар ба сеюм созишнома, яъне
ба Федератсияи Россия таҳсил кардан мехоҳанд, беимтиҳон гирем. Довталабони мо ду намуд имтиҳон бисёртар месупоранд. имтиҳони сараввал имтиҳоншон тестӣ мешавад, ки маркази миллии тестӣ имтиҳоншон мегирад. Дуюми суҳбати озод мебошад, ки аз ҷониби аъзои комиссияи мо гирифта мешавад. вақте ки довталабе ки дар мо ихтисосҳое ки давлат монда норасоии кадр аст пешниҳод кард, интихоб гардид, беимтиҳон кишид, довталаб ҳатман бояд ихтисосҳои гуфтагии моро гирад, аз қабили ҳамун соҳаи энергетик, соҳаи барномасоз ва дигар соҳаҳо. طبق اطلاع مسئولان، مؤسسه همه‌ساله صدها دانشجویان و متخصصان جوان را برای اشتراک در برنامه‌های زیاد بین‌المللی از جمله استیپندیاها، تبادل دانشجویان، کورس‌های کوتاه‌مدت و برنامه‌های تکمیل اختصاص دستگیر می‌نماید. سال 2022 در زمینه ماجستراتورا در شتات نیویورک ایالات متحده آمریکا در رشته اقتصادیات مهنت تحصیل کردم و سال 2025 تحصیل خود را به پایان رساندم. از روی تجربه خود و از روی فعالیتم در مرکز، ترتیب سپردن حجت‌ها و اشتراک در برنامه‌های بین‌المللی با یک قطار سندهای حقوقی به تنظیم گردانیده می‌شوند و آنها از همدیگر از روی برنامه و از روی دولت قبول کننده از یکدیگر کمی فرق می‌کنند، ولی در عموم یکی از مهمترین حجتی که به داوطلبان ما لازم است، این حجت تصدیق کننده دانستن زبان است که وابسته به دولت آن گوناگون است. مثلا برای سپاریدن به مکتب‌های عالی آمریکا و اروپا به داوطلبان لازم است که خال میانه آنها در سرتیفیکات آیلتس و تویفل مثلا در سرتیفیکات تویفل از 90 بالا باشد یا اینکه در سرتیفیکات آیلتس از خال 6 بالا و اینچنین برای سپاریدن به دولت‌های چین مثلا با داوطلبان لازم است که آنها دارای سرتیفیکات HSK باشند که آن فراگیر خال 5 باشد. اینچنین برای سپاریدن به مؤسسه‌های عالی کسبی جمهوری فدراتیوی آلمان و داوطلبان ما لازم است که دارای سرتیفیکات گیوته باشند. غیر از حجت‌های تصدیق کننده زبان، اینچنین به داوطلبان ما عریضه رسمی داوطلب لازم است و گذشتن از 2 دور امتحانی که دور اول آن در مرکز ملی تستی برگزار می‌گردد. دور دوم امتحان این مصاحبه با کمیسیای جمهوریوی است. در کمیسیای جمهوریوی در دور دوم که در آن سطح زباندانی، آمادگی روانی و انگیزه شخصی داوطلبان بهاگذاری کرده می شود. اندازه شخصی داوطلب گفته یعنی که حالت روانی داوطلب را که در کمیسیای جمهوریوی ما دعوت میکنیم پسیخولوگانی مخصوص که حالت روانی روحی داوطلبان را فهمیده بهاگذاری میکنند و بعد از بهاگذاری کردن و ما میتونیم خلاصه برآوری کنیم که آیا داوطلب ما جوابگو است. همزمان آموزش طریق مؤسسه مذکور امکانیت می‌دهد که شهروندان کشور در بهترین مؤسسه‌های خارجی تحصیل کرده با گرفتن تجربه معاصر در سطح بین‌المللی و از خود نمودن دانش ضروری به وطن برگردند. تحصیل در دایره استیپندیای بین‌المللی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان درخشندگان پورا از حساب دولت است. با قرار حکومت جمهوری تاجیکستان از 2 اپریل سال 2009 با رقم 208 و نظامنامه استیپندیای مذکور پرداخت خراجات‌های اساسی که در دایره تحصیلی دانشجویان میشوند پورا از حساب فوند مخصوصی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان به ذمه گرفته میشوند و مبلغ‌گذاری مذکور در بر میگیرد خراجات مبلغ تحصیل، خراجات مبلغ خوابگاه، خراجات مبلغ روادی، خراجات مبلغ راهگیری دانشجو تا دانشگاه و پس از ختم به وطن، استیپندیا که از سپتامبر سال 2025 با $600 برابر گردید، یعنی که سالهای گذشته اون با $500 برابر بود و این سال از حساب بلندشوی استیپندیا ها و استیپندیات ها استیپندیای مذکور به دانشجویان با مقدار $600 داده می شود. استیپندیای پرزیدنتی جمهوری تاجیکستان درخشندگان این مطابق طلبات نظامنامه خود
стипендияи инфиродӣ ва озмунӣ мебошад. ин маънои онро дорад ки интихоби довталабон пеш аз ҳама аз ҳисоби лаёқат, дониш, забондонӣ интихоб мегарданд ва марказ ба оилаҳои камбизоат чунин метавонад ки масалан хизматрасониҳое ки ҳаст дар давраи тайёрӣ бар дохилшавӣ ба донишгоҳ онҳоро барои онҳо ройгон гардонад. бахши мо асосан ки дар самти аврупо, кишварҳои аврупо ва амрико мебошад. донишҷӯёнмон бисёр ниёз доранд ба кӯмак ки аз ҷониби соҳашиносон ки мо инро дар 3 соли охир ва аз таҷрибаи худ дар таҳсил дар хориҷи кишвар ба онҳо кӯмак мекунем ки то онҳо ба донишгоҳ дохил шаванд, то онҳо визаро дастрас кунанд, то онҳо бо роҳбарони худ, бо кураторони худ ки дар донишгоҳ ҳастанд бо тамос шаванд ва сафарбар гарданд. фаъолияти муассисаи давлатии маркази барномаҳои байналмилалӣ таҳкимбахши ҳамкориҳои илмӣ ва таълимии Тоҷикистон бо ҷаҳон буда баҳри ояндаи дурахшони ҳар як муроҷиаткунанда нақши босазоро мегузорад. муассисаи давлатии маркази барномаҳои байналмилалӣ бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли 2009 таъсис дода шуда, мақсад ва мароми таъсис додани муассисаи мазкур тавассути стипендияи байналмилалӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дурахшандагон ва дар зери сиёсати хориҷии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат ба роҳ мондани омода кардани кадрҳои ҷавобгӯ ба стандарти байналмилалӣ ва омода кардани ин мутахассисон дар муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ кишварҳои пешрафтаи дунё мебошад. дар дохили муассисаи номбурда курсҳои омодасозӣ барои таҳсил дар хориҷи кишвар, синфхонаҳои компютерӣ, математика ва забони англисӣ фаъолият доранд ки ҳамаи машғулиятҳо бо забони англисӣ роҳандозӣ гардидааст. муассиса бо мақсади васеъ намудани дастрасии шаҳрвандони мамлакат ба барномаҳои байналмилалии таҳсил, таҳқиқот ва табодули таҷриба таъсис ёфта, масъулони ин сохтор дар ин самт корҳои назаррасро анҷом медиҳанд. оғоз аз соли 2022 инҷониб кормандони муассисаи давлатии маркази барномаҳои байналмилалӣ вобаста ба талаботи муассисаҳои таҳсилоти олии касбии кишварҳои хориҷа аз ҷумла штатҳои муттаҳидаи амрико, иттиҳоди давлатҳои аврупо, худи британияи кабир ва ирландияи шимолӣ, инчунин кишварҳои арабӣ ва ҳамзамон як қатор давлатҳои осиё ки талаботи умумӣ ва талаботҳои гуногун доранд ба муассилине ки ин кишварҳоро интихоб мекунад ҳамчун таҳсили минбаъда ба онҳо аз ҷониби кормандони марказ корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида мешавад ва дар муассисаи давлатии маркази барномаҳои байналмилалӣ барои кишварҳои аврупо ва амрико дарсҳои омода шудан барои супоридани сертификатҳои байналмилалӣ аз қабили IELTS, TOEFL ва дигар сертификатҳо омода кардан омӯзгорон бо муҳассилин кор карда истоданд. дар баробари ин худи хонандагоне ки риштаҳои муҳандисӣ, техникӣ, табиӣ, риёзиро интихоб мекунанд, аз ҷониби омӯзгорон дарсҳои мустақилона гузаронида шуда ҷиҳати омода намудани ин мутахассисон ба тестҳои GMAT, SAT ки барои ин ихтисосҳо талаб карда мешавад хонандагон омода карда мешаванд ва баъд аз пурра омода шудани хонандагон ҷиҳати супоридани ин тестҳо ба ҷумҳурии Узбекистон ва ҷумҳурии Қазоқистон ҷиҳати супоридани имтиҳонҳо тавсия дода мешавад ва хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, литсейҳои типи нав ки бисёр лаёқатманд ҳастанд, баъд аз омода шудан дар ин кишварҳо рафта ин сертификатҳоро ва тестҳоро месупоранд. худи муассисаи давлатии маркази барномаҳои байналмилалӣ бо шарикони рушд, шарикони ҳамкор ки ҷиҳати
омода кардани мутахассисон бо мо ҳамкорӣ мекунанд. дар асоси хулоса ва тавсияҳои онҳо ин машғулиятҳо ба роҳ монда шудааст ва довталабон тибқи стандарти кишварҳое ки таҳсил интихоб карда мешавад ки бо забони англисӣ ҳаст ҳатман ба роҳ монда мешавад ва методологияи таълиму тадрис дар муассисаи мо тибқи стандартҳои британияи кабир ва ирландияи шимолӣ ба роҳ монда мешавад. инчунин давлатҳои аврупоӣ ки барои ҳар як ихтисос аз фани математика ба таври гуногун ба роҳ монда мешавад. довталабоне ки албатта бахши иқтисодӣ ва молияро интихоб мекунанд фанҳои математика ба таври дигар аст. довталабоне ки дар соҳаи муҳандисӣ интихоб мекунанд яъне методологияи таълим дар дигар шакл ба роҳ монда шудааст. инчунин дар самти IT технология барномасоз интихоб мекунанд ба таври дигар ба роҳ монда мешавад. яъне он стандарте ки имрӯз дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ мо ба роҳ монда шудааст ки стандарти ягона аст ва барои ҳама тахассусҳо ба таври умумӣ таълиму тадрис дода мешавад. дар муассисаи мо тафовут яъне ки фарқият мекунад бо методикаи таълими давлатҳои аврупо ва амрико ва ё ин ки британияи кабир ва ирландияи шимолӣ ба роҳ монда шудааст. яке аз ҳадафҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар он аст ки захираи инсонии мамлакат чӣ дар дохили мамлакат ва чӣ хориҷ аз мамлакат ғанӣ гардонида шавад ва ҷавобгӯй ба бозори ҷаҳонӣ ва ба стандартҳои байналмилалӣ бошад. сохтори мазкур ҳамасола дар муассисаҳои таълимии кишвар корҳои тарғиботиву ташвиқотиро ба роҳ мемонад. албатта ин иқдом баҳри боз ҳам осон гардонидани кори давталабон гардида дар роҳи устуворӣ дар амалӣ намудани ҳадаф ва орзуҳои онҳо нақши босамарро дорост. роҳгиротона давлат метавад, хондантона давлат пардохт мекунад, ҳар моҳ $600 стипендияи иловагӣ дар шумо дода мешавад. суғуртаи тиббитона ҳисоби давлат аст. давлатҳои аврупо амрико дорад якимсозишномаро. як шартнома дорем, таҳсил мекунем, бармегардонем 5 сол дар ҷои кори беҳтарин, маоши беҳтарин кор фаъолият мекунем. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон бо фармони президенти мамлакат пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади дастгирии ҷавонони лаёқатманд ва мувофиқи талаботи иқтисодиёти миллии кишвар тайёр намудани мутахассисон дар муассисаҳои таълимӣ ва илмии давлатҳои хориҷӣ стипендияи байналмилалии президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дурахшандагон таъсис дода шудааст. ҳар давталабе ки тариқи стипендияи мазкур таҳсилро оғоз мекунад, пеш аз ҳама бояд ба шартҳои таҳсил тариқи стипендияи мазкур ошноӣ пайдо намояд. албатта ҳамаи маълумоти лозимиро масъулони муассисаи давлатии маркази барномаҳои байналмилалӣ метавонанд бе ягон мамоният пурра ва шаффоф ба муроҷиаткунандагон расонанд. аз ҷиҳати ҳуқуқӣ доштани сертификат ҳам як ҳуҷҷати зарурӣ аст ки ин маззият як санади мери ҳуқуқи аму давлатҳои хориҷа анакай муайян шуда як тасдиқ гардидааст. вақте ки довталабоне ки барои соҳиб шудани стипендия ҳуҷҷат меспоранд аз ҷониби комиссияи ҷумҳуриявӣ оид ба тайёр намудани мутахассисон дар давлатҳои хориҷа тасдиқ мешаванд, яъне ки тасдиқ мегарданд, ғолиб мешаванд, ино аллакай омодагии худро барои сафарбар гардидан мебинанд. дар ин сурат то тасдиқ шудан онҳо аллакай ба донишгоҳҳои хориҷи кишвар яъне дохил шудагӣ ҳастанд, яъне розигии донишгоҳ гирифтагӣ ҳастанд, аммо дар шакли офер мегӯянд, равон кардагианд. онҳо ба маркази мо омада бо волидони худ, яъне ки замонатдиҳанда омада шартномаи сетарафа мебанданд. як тараф худи ғолиби озмун донишҷӯ мебошад, стипендият, волидонаш замонатдиҳанда ва вазорати маориф дар шахсияти вазири маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон. шахси сеюм вазорату идораҳое ки дархостдиҳанда мебошанд, яъне ғолиби озмун, стипендият, баъд аз хатми
муассисаи таҳсилоти олии касбӣ ё ин ки касб коромӯзӣ ва дигар ихтисосро аз худ бекунад, соҳиби диплом мешавад, бармегардад, ҳатман дар вазорати идораҳое ки дархост карда шудааст, аллакай маълум аст дар шартнома, дар қарордоди басташуда омада кор мекунад ва шартнома ба имзо мерасад. дар он шартнома ҳуқуқу ӯҳдадориҳои вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳуқуқу ӯҳдадориҳои стипендиат, замонадиҳанда яъне волидайни онҳо ё парастори онҳо муайян карда шудааст. онҳо тибқи қарордоди шартнома сафарбар карда мешаванд ва дар он ҷо тамоми ӯҳдадориҳо дарк шудагӣ ҳастанд. ҳангоми сафарбар кардани стипендиат ба хориҷи кишвар ҳар 6 моҳа онҳо ба кураторони худ, яъне бахшҳое ки ҳаст, бахши Аврупо, Амрико, бахши иттиҳоди давлатҳои мустақил ва шарқи дур, онҳо ҳар 6 моҳа ҳисобот месупоранд. дар ҳисоботи онҳо баҳо, рафти таҳсилшон, буду боши онҳо, хобгоҳ, мушкилоти дигар ҳатман дар он ҷо дарҷ карда мешавад ва онҳо доим зери назорат қарор мегиранд. бинобар ин ҳангоме ки онҳо хориҷ мешаванд ё ки рухсати академӣ мегиранд ё ки ихтисосашон иваз мешавад, боз аз тарафи донишгоҳу донишкадаҳои хориҷи кишвар ҳатман ба мо паёмак ба тариқи почтаи электронӣ ё дигар шабакаҳо ба мо пешниҳод карда мешавад. мо тамоми кӯшишро ба харҷ медиҳем ки онҳо омада ба муддати на кам аз 5 сол тибқи шартнома ба халқи тоҷик хизмат намоянд. мақсади ҳамин стипендия, мақсади ҳамин марказ аз ҳамин иборат мебошад. аллакай мо самти бурсияҳои байниҳукуматиро имсол ҷорӣ намудем ки бо онҳо ҳам шартномаи қарордоди шартнома ба имзо расонида мешавад ва баъд аз хатми донишгоҳ ё донишкада баргашта дар ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолият менамояд. дар соли хониши 2024-2025 таҳсил тавассути стипендияи байналмилалии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дурахшандагон 131 нафарро ташкил дод, ки аз ин шумора 104 бакалавриат, 4 магистратура, 4 аспирантура, 3 докторантура, 10 ординатураи клиникӣ, барои гузаштани коромӯзӣ 6 нафар, довталабони дорои дониши баланди тахассусӣ ва донандаи забонҳои хориҷӣ барои таҳсил дар муассисаҳои таҳсилоти олии касбии кишварҳои хориҷӣ ғолиби озмун гардида, аз ин шумора 105 нафар довталабон дар донишгоҳҳои кишвари пешрафтаи ҷаҳон аз ҷумла Иёлоти Муттаҳидаи Амрико 17 нафар, Канада 1 нафар, Британияи Кабир ва Ирландияи Шимолӣ 67 нафар, Россия 14 нафар, Беларус ва Амурати Муттаҳидаи Араб 2 нафар, Эрон 2 нафар ва Олмон 1 нафар барои таҳсил сафарбар гардиданд. боқӣ монда 25 нафар довталабони дигар мавриди корбарӣ қарор доранд, яъне интизори сертификатҳои байналмилалӣ, даъватнома ва раводиди давлатҳои Аврупо ва Амрико мебошанд.